салому дуруди мо нисоратон буд тамошобинон ҳамешагии канали Шахтем. Якояке шумо азизонро ба канал хуш омадед гуфта имрӯз тасмим гирифтем хабару гузоришҳои навҷолибро аввалин шуда ба сайми шумо азизон расонида бошем. Ёдрас мешавам ки ҳамаи он нафароне ки дар канали мо бори аввал қарор доранд пас ба канал обуна шуданро фаромӯш насозед. Пас мутаваҷҷеҳ бошед ба сархати хабарҳои рӯз. қарори Рустами Эмомалӣ. Номзади нав ба Маҷлиси Миллӣ пешниҳод мешавад. Рустами Эмомалӣ шаҳрдори Душанбе бо имзои як қарор нахустин ҷаласаи вакилони халқи тозаинтихоби пойтахтро даъват кардааст. Шаҳрдорӣ мегӯяд бар асоси қарори Рустами Эмомалӣ иҷлосияи якуми Маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе даъвати шашум 13 март баргузор мегардад. Бар асоси барномаи ҷаласа дар назар аст ки вакилон дар баробари таъсиси комиссияҳо ва номгузории бархе кӯчаю маҳалҳои пойтахт номзадро ба узвияти Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод намоянд ки ба курсии роҳбарии номери 2 Тоҷикистон мешинад. Рустами Эмомалӣ ки ахиран аз ҳавзаи интихоботии номери 25 ноҳияи Исмоили Сомонӣ вакили Маҷлиси вакилони халқи пойтахт шуд, аз номзадҳои асосӣ ба узвияти Маҷлиси Миллӣ аз шаҳри Душанбе арзёбӣ мегардад. Дар интихоботи даъвати гузашта вакил аз ҳавзаи интихоботии рақами 25 ноҳияи Исмоили Сомонӣ Маҳмадсаид Убайдуллоев шуда буд ки аз ҷониби вакилони Душанбе ба Маҷлиси Миллӣ пешниҳод гардед ва раиси палатаи болоии парлумон расман нафари дуюми давлат интихоб шуда буд. Дар соли 2017 ки Рустами Эмомалӣ ҷойгузини Убайдуллоев дар мақоми раиси шаҳри Душанбе шуд, ба далели сину сол наметавонист узви Маҷлиси Миллӣ шавад. Бар асоси тағйироти қабулшуда ки Конститутсияи Тоҷикистон синни ҳадди аққали узви Маҷлиси Миллӣ аз 35 ба 30 сол поин оварда шуда буд, Рустами Эмомалӣ ки санаи таваллудаш 19 декабри соли 1987 мебошад, феълан аз номзадҳои асосӣ аз шаҳри Душанбе ба узвияти Маҷлиси Миллӣ арзёбӣ мешавад. Дар расонаҳо ҳад зада мешуд ки ӯ ҷойгузини Убайдуллоев дар мақоми раиси палатаи болоии парлумон нафари дуюми давлат хоҳад шуд. Бар асоси фарзияҳои нашршуда интизор меравад Маҳмадсаид Убайдуллоеви 68 сола ки аз соли 2000 то ҳол раиси Маҷлиси Миллии Тоҷикистон мебошад ба нафақа равад. хуб, тамошобинони азизу арҷманд, инак расидем ба фарҷоми барномаи имрӯза. То барномаҳои дигар шоду фирӯз бошед ва ба хабарҳои мо гузоштани лайкро фаромӯш насозед.